маълум мешавад ки дар ин лаҳзаҳо чӣ гуна вазъияти мушкилеро бозигарони Регар Тадаз бартараф карданд. Азизбек Ҳаитов идомаи ҳуҷумро мебинем. Франк Эдимо дар ҷаримагоҳи ҳариф аст. партофти ӯ ва ҳисоб 3-0. Амирҷон Сафаров ба задани голи сеюм муваффақ мешавад ва дар дақиқаи дуюми иловагӣ ҳисоб 3-0 шуда истодааст. тавре мо мебинем инҷо акнун натиҷа куллан дигар мешавад ва бубинед, пеш аз ин ҳолате буд ки аслан худи бозигарони дастаи Мазия Спорт метавонистанд комёб шаванд. Дарвозабон такам Северин Легранд бисёр хуб бозӣ кард ва сипас тавре дида мешавад Абдулло Шарипов пешдастӣ карду имкони зарбазаниро ба бозигари ҳариф надод. ҳуҷум ба роҳ монда шуд ва мо дар идомаи ҳамла тавре мебинем ба задани голи сеюм Регар Тадаз муваффақ мешавад. Эдимо Франк хело олӣ бозӣ кард. маҳз дар ҷаримагоҳ ҳаракатҳои зебои ӯ ба худ эътимод ва боварӣ доштани ин футболбоз бубинед ба чӣ оварда расонид.